Салом алейкум, тамошобинони гиромӣ, хуш омадем ба канали Мама Лайф. Имрӯз саҳар қати на як берун гуфтам камтар сёмка кунам. Ҳаво 25 декабр, камтар гармака имрӯз муда. Инам хали дӯстони азиз, имрӯз барои шумо нишон метиҳам ки чӣ хали булучкаву камтар пухтупаз дорам. Пухтупази чӣ мекунам, бо рогалик мепазам имрӯз. Хай рецептша ки намепартом, дигар тарзи дигари тайёркуниша тамошо кунем. Дӯстони азиз, ина бинен рогаликама чӣ хеле тайёр кардам, буридамшон, варёнкара мондамшон. Ина золаҳоша гирифтагиам, 5 зола шуд як рецепт. Ина варёнка, инаи золаро бинен чӣ хеле сахт шудагия. Вақте ки маслаш бисёри бада сахтак меистад, не ки мулоим шуридагиама. Ва ҳисоби маслаш ях кардагия, ҳисоби ҳавай камтар хали сахт офтеста. Вақте мепазӣ чӣ қадр мулоим мебиёя, песочни мебиёя. Беҳад ба маза. Ами рецепт кунен. Рецептш ҳаст дар канал. Ҳамаш то охирша айсар чӣ хеле ман дохтан ҳамаи чизоша як бор сёмка кардагиам. Имрӯз камтар бо серкор будам. Ҳам булучка шуридагиам, булучка мепазам. Рецепти булучкарам ҳастай. Барои ҳамон гуфтам ки хай полностью сёмка накунам. ин ҳамихали мешавад. Тамошобинони гиромӣ, ҳамихали мепечонемшон. Хайҷа камтар як хелш размерш майдатар омадагия. Аксарияташ як намуд мешавада размерош. Ина бинед варёнкаша слишком бисёр намедозем, ки айлавош меброя. Ина бинед чӣ хеле мебиёд, сирхи бадам намешава. Уже ҳамихелда пухтагия розвича, зардагда, типа золотистый свети, светленький. Тайёр шудагия. Болошда сразу гармогарм сахарни пудра мечӯшем. Ина духтароб гирифтам, сахарни пудраша чошидам. Болошда сразу гармогарм. Дар хунукиш намекунем, ки ҳамихел бисёр хушрӯ мечаспад дар гармиш. Инам як тесташ инамиқа мешава. Як листа ина дуюм қабача боло ба боло мондумша. Инамиқа гуфтам ки фаҳмем ки чанқа меша. Як порсияш басаями як рӯзда то пагаша хӯрданда мерасонем. Бо иҷода ҳози булучкаҳо ма духовкада мемонам. Ина булучкаҳо сразу аму листа гирифтам. Булучкаҳоро чиндам. Ина бинен булучкаҳо чӣ хеле омад, дози тухми зардиша болошда мешакам. Булучкаҳои ширинакаи тесташам ҳастай. Дар видео нависдагием булучкаи рецепти осонак, тарзи тайёркунишон ҳастай. Инам хеле камтар мемонем ки дам мехӯра, баъд пухтана сар мекунем. Ин булучка беҳад ба маза. Кунем пушаймон намешавем. Булучкаи осонак. Қин нест кораш. Ина бинед духтаро, булучкаҳорам тайёр шуд. Булучкаҳои ҳамо нишон додагим. Болошда тухма зардиша қатъи як қошиқ сметана аралаш кардам. Болошда шакидам. Бинед чӣ хеле сирх сирхаки хушрӯ омадаг. Ин духовкаи ма камтар як тарафша баланд сирх мекунад. Бароям як хелш бо сирхтари баъд омадагия.
ина иҷа тамошобинони гиромӣ камтар мастова кардестам. Мастоваро ҳама чизоша дохтум, нав дохтум, ҷӯшидестай нав сар кард ҷӯшидана. Камтар як 5 минут сахт ҷӯша, баъд паст мемонамша. ҷӯшидан мегирам майда майда. Авқоти сабукак кардам, барое ки бо иҷада ҳози маҳсулотҳои салата мондагиам. Ина бинед, салат мекунам. Ина салати осонакай ҳозир тайёр мекунам. Баъд видеои ояндада мепартом, тамошо кунед. Салати беҳад осонаи рецепташ. Ҳозир якҷоя мемонам, кая 10 минут ҷӯшад, тухмша мегирам ва оста картошкаша мегирам ва сабзи лаблабура охирда 10 минут биҷӯшанд, ду чизаш мепаза. Ина мастоваи мо тайёр шуд. Мастоваи барои абед кардагимон. Ина чакарам ғавсак ол кардам бо зерабои хати. Тамошобинони гиромӣ, рецепти мастоварам ҳастай дар канали ма. Осонакай иҷа звай дохтагимша луби сирхакай ҳамхали ҳама чизоша майда реза кардагиам. Гудакодам бардоштам, ҳозир мебарамшон. И косаҳои мо майда чаяй дар видео калон тофтеста боша ё майдай, барои ҳамун пирпир бардоштумшон. Абед кунанд гудако, ай мактаб омадагиянд. Бо тамошо кунед давоми видеора.